ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Don TJ. Айни замон дар ноҳияи Рӯдакӣ дар фавороти фабрика қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мост 46 микрорайон, инҷо гардиши фабрика, дар инҷо бошад гардиши Ленинград ва аз ин тараф рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз ҳам аз тарафи гардиши Ленинград ва ҳам аз тарафи гардиши фабрика раҳ дорад. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ба ин раҳ таксиё ва маршруткаҳо мегӯям ва хонаи имрӯзамон дар инҷо ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ 6 сотиқ замин мебошад ва 5 дар хона дорад. ҳама дарахтои мевадиҳанда. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳавлии хуб мебошад дӯстони азиз, бо барқ ва об таъмин аст, ҷойгир аст дар деҳаи Истиқлоли 4 ноҳияи Рӯдакӣ, ҳамчириз фабрика ва ҳамчириз фавороти Ленинград раҳ дорад. ман ҳамин ҳавлии зебо ҳаст дӯстони азиз. хеле ки мебинед, фишори об баланд аст, ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. ва худи бино дӯстони азиз, дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар инҷо 3 ҳуҷраи дигар, як холи калон ва зинапоя барои баромадан ба дуюм ошона. ин мансард нест дӯстони азиз, дуюм ошона кардагӣ, лекин таъмир надорад. ва боз дар инҷо ошхона, панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар онҷо бошад кладовка ва ҳоҷатхона дӯстони азиз. дар инҷо боз ҳамом қати сауна ҳаст. марҳамат, ҳавлии зебо мебошад. шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона мебошад. дӯстони гиромӣ, ҳавлии хуб мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. инҷо даромади асосӣ, хеле ки мебинед, як холи калон аст, коридори калон, дуюм, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин зинапоя барои баромадан ба дуюм ошона. дӯстони гиромӣ, ин ҳавлӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, лекин мана ҳамин ҳуҷрая ҳама чизоша мегиранд дӯстони азиз. дигар ҳуҷраҳо бошад қисман, яъне баъзе чизҳои хона меистад, баъзе чизҳои хона мебаранд. хеле ки мебинед, ҳуҷраи калон аст, ҳама ҳуҷраҳои ҳамин ҳавлӣ калон мебошанд. зинапоя барои дуюм ошона, дӯстони азиз, дуюм ошона бе таъмир мебошад. метавонед ҳавлиро харидорӣ карда дуюм ошонаро таъмир кунед. ва дар таги зинапоя боз ҷои холӣ ҳаст, метавонед дар инҷо як кладовка кунед. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, 2 то треза дорад. ва дар сеюм ҳуҷра дари ҳамом мебошад дӯстони азиз. ҳамом ва инҷо сауна мебошад, ҳам аз дарун дар дорад ва ҳам аз берун. ва ин бошад сауна. бениҳоят хуб. ва ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ду табочкаи об, иш 1 тоннага, иш 5 тоннага. ва ин ҳамом дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам 2 то дар дорад, якаш аз даруни бино, дуюмгиш аз берун. дар инҷо ошхона,
ва ин панҷум ҳуҷраи истихоматӣ. ин кладовка. ин ҳоҷатхона ва инҷа бошад ҷои тураткунӣ, дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад 680 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва алиш мешавад бо хона навастройка дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ҳар ду рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд, дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.